салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро ваз 2115 пирсидаги буданд. марҳамат. соли 2005, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объём 1.5, коробкаш механик, ҳолаш хуб. бародаро соҳиби мошин мегӯяд, мошин ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош то охири августа муҳлат дорад. мошин нахаду фақат мегирӣ, ҳайб мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 21 000 сомон мегӯяд. мошин хари аниқ бошад, биёяд ай пеш мегӯяд, савдои хубаш мекунад. касоне харидор ҳастем, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. грузовой газель ҳастед бародаро. соли 2007, сӯзишвориш газ, бензин. грузовой бародаро. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин чӣ хеле ки наварда мебинед, рӯи капут камтарак, краскаш занг задагиворе, дигар ягон камбудӣ надорад. 6 та баллони нави пачка дорад бародаро. 1 та баллони 50% запаска дорад. мошин гази бензин 100% кор мекунад. ҳолати хуби корида, фақат мегирӣ бародар, кор мекунӣ. ҳуҷҷат ҳам дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. нарша 45 000 сомонӣ мегӯяд. харидори аниқ бошад, биёяд мегӯяд бинам, мошини ҳай кунам, махъул шавад, савдо мекунад назди мошинда. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. эълони дигари мо бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай. 3 дар хона ҳастай. 10 сотик замин, об, свет дорад, ҳуҷҷат дорад. наздикиша бародаро, масҷиди калон 100 метр мегӯяд, мақсад наздикай. мактаб, магазинам наздики хонада будай бародаро. хона оғилам дорад, ду ошиёна бародаро. кладовка, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳама ҷош бародаро ҳастай. 100% меравӣ, зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, деҳаи озодӣ 3. нақша бародаро 135 000 сомон мегӯяд, бо муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. хонаҳо бародаро ремонтшо ҳолати миёна доранд. як бародар Opel Frontier пирсидаги буд. марҳамат, як тӯфтагим, солаш 99, сӯзишвориш дизел, кузов минивен, объём 2.2. коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин нахаду, ҳамаш 100% кор мекунад. танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бачидагия, ба ҳамин сабаб бо арзонаш мекунад. мошин қарор дорад бародар дар шаҳри хуҷанд. нарша 40 000 сомон мегӯяд. чӣ хеле гуфтем, ба сабаби ҳуҷҷат надоштанаш бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед ва бародари азиз, дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро, Daewoo Lacetti, соли 2005, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик. мошинам мегӯяд соҳибаш ки мақсад мошин 100%. маълумоти бештар мегӯяд, бо телефон метавонед ки дастрас кунед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нарша 25 000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед.
ВАЗ 2107 бародаро, солаш 2004, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошин на хаду, матн коробкаи хадои 100%, 4 диска баллони нав дора, задагӣ пустагӣ надора. Бародаро мошин ҳолати беҳтарин даҳад, фақат мегирӣ хайр мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Фархор, Наша 15 мега бо муомила дора. илтимос мега беҳуда занг назанед. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо манфи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.